Хонаи тӯкай тайёр мешуда боша, чанд сол мегузарад? Ҳамин хел саволҳо командаи ман ба ман ҳар рӯз медод. Духтаракои азиз, ина уже қариб хонамон тайёр шуд. Қариб уже скоро ремонт сар мекунем. Ремонтора беҳтарин ҳамин дизайн када мо выбор кардем. Вақте ки ремонта сар мекунем, иншолло видеоша ҳамаша мепартом ба шумо. Чӣ хел ремонта сар кардем, чӣ кор кардем, чӣ хели материалро выбор кардем. Хона дар Суруғаи 33 микрорайон 72.5 квадрат гирифтем. Иншолло ремонташа сар мекунем. Бо шумо дальше мисол мебинем чӣ сар мекунем, чӣ кор мекунем, чӣ хеле мекунем. Пайваст шавед ба канали мо, нигоҳ кунед, наблюдат кунед. Чизи махкуле комент банависед.